ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. шаби гузашта саҳифаи расмии UFC раша ана ҳамин акси Нурулло Алиевро гузошта навиштанд ки рақиби навбатии Нурулло шуда метавонад ва дар ин аввор мо мегӯем ки Нуруллоро чӣ интизор аст ва муҳориба зидди Рафаэл Алиевс дар кадом саволҳои мо ҷавоб дод. ҳамчунин табрикоти якчанд шахсони машҳур ба Нурулло Алиев. пеш аз оғози навор лайкҳои худро зер кунед. лайк гузоштан вақти зиёди шуморо намегирад дӯстон, аммо барои пешравии канали мо кӯмаке калон мекунад. ташаккур мекунем аз табрикоти блогери машҳур Хазбулла Магомедов, фарзанди хеле арзандаи миллати худ. топови ҷангвари Эйсия Али Багов, Нурулло Алиев. табрик бародар. чемпиони UFC Алҷамин Стерлинг. тоҷикистон барои дебюти ҷавонҳои худ дар UFC ана ҳамин гуна баромад. гумон мекунам ки ин чиз бояд аҷиб бошад, доштани чунин дастгирӣ аз ҷониби кишвари худ. бале, мо мегӯем ки аҷиб аст, чунки ягон кишвар чунин мухлисонро надоранд. ва ташаккур ба шумо дӯстон, ки ҳастеду варзгарони тоҷикро дар тамоми кунҷу канори ҷаҳон дастгирӣ мекунед. акнун бармегардем ба суханҳои навиштаи UFC раша. хотиррасон мекунем ки онҳо суол доданд ки киро рақиби навбатии Нурулло дидан мехоҳем ва ман дар комментари онҳо Ренато Майкано навиштам. шояд ҳозир баъзеи шумо гӯянд ки барои чӣ Ренато Майкано? Нурулло Алиев ҳоло ҷавон аст, а Майкано боша 13-ум рақаби рейтинг аст ва мо дар ин савол ҷавоб дорем. Дамир Исмагулов 12-ум рақами рейтинги UFC дар вазни сабук. то муҳориба бо Арманд Царукян боре ҳам дар ташкилоти UFC шикаст хӯрдагӣ набуд. ӯро яке аз ҷангварони беҳтарин ва хатарноктарин меҳисобанд. аммо Рафаэл Алиевс дар якум раунд ӯро ба нокдаун равон кард ва муҳорибаи онҳо дар умум муҳорибаи хеле наздик буд. Нурулло дар дебюти худ бо Рафаэл Алиевс чӣ кор кард мо шумо дидем. дӯстон, Рафаэл Алиевс ҷангвари оддӣ нест. чӣ гунае ки мегӯянд мишок, ӯ мишок нест. ҷангвари ҳаматарафа сахт аст ва дар дебюти худ чунин ҷангварро ин гуна шикаст додан, ин албатта ки эълони хеле калон аст. албатта барои Нурулло қадам ба қадам ба боло рафта таҷриба гирифтан хубтар аст, лекин худи Нурулло гуфт ки баъди 2 сол чемпион шудан мехоҳад. барои чемпион шудан ӯ бояд ки бо ҷангварони номдор ё ин ки ҷангварони рейтингӣ муҳориба гузаронад. ва ман фикр мекунам ки Рафаэл Алиевс аз Ренато Майкано ягон камбудӣ надорад. Нурулло дар ин муҳориба нишон дод ки идораи ӯ дар замин хеле ва хеле сахт аст ва савол буд ки оё ӯ тамоми 3 раунд бо Алиевс гӯштин гирифта метавонад ё не. дар анҷоми муҳориба Нурулло Алиев граунд энд паунди худро ба кор даровард ва аз ин ҷо гуфта метавонем ки Нурулло боз 2 ё 3 раунди дигар дар чунин суръат ҷангида метавонист. аз ҳамин сабаб савол оиди тобоварии ӯ ҷавоби худро ёфт. бале, буданд камбудиҳо, ӯ гардани худро дод. дар стойка баъзе иштибоҳҳо буд, аммо дӯстон, ӯ ҳоло нав 22 сол дорад. Нурулло аллакай хеле боақлона ва аз рӯи нақша меҷангад. ин чиз хеле муҳим аст. ва боз дӯстон, шояд ки бисёриҳо аҳамият надоданд. Нурулло дар ин муҳориба нишон дод ки манаҳи хеле сахт дорад. Рафаэл Алиевс ба манаҳи Нурулло бо зону зарбаи хеле сахт зад ва Нурулло гӯё ки ин зарбаро тамоман ҳис накард. ва саволе ки бисёриҳо мегуфтанд ки чӣ мешавад агар ки ба Нурулло зарбаи сахт зананд, ҷавоби худро гирифт. хулоса дӯстон, фикри мо чунин аст. хуб мешавад агар ки Нурулло зуд тақрибан дар 1 сол 3 муҳориба гузаронад ва 2 муҳорибаи аввали худро зидди ҷангварони миёна гузаронад барои таҷриба гирифтан ва дар турнирҳои калон дар назди мухлисони зиёд баромад кардан. ана баъд 4 муҳорибаи дигарро зидди рақибони топ. ҳамин гуна худаш 2 сол мегузарад ва имконияте барои муҳорибаи унвонӣ пайдо мешавад. акнун савол ба шумо: оё Нурулло Алиев дар давоми 2 сол чемпион шуда метавонад ё не? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.